تو наопола диди нодида. Хеле нависанда комментария. Не тамошобини азиз, ма наопола дидаги нестам. Вақте ки ма 1 сола будагим, падару модари ма ҷудо шудагиянд ва очаму қатъи ҳамамона гирифта шаҳр кӯчида рафтагия. Ва ма айсни 10 солагим қатъи очам дар бозор кор кардагим. Айсни 10 солагим ма кашилок доштум, расходи хидам доштум ва медонем чи ҳар 23 феврал 6таи бачаи ки ҳамсинфо монда падарка мекардам, барои ки духтаро кам буданд, бачаҳо беҳад бисёр буданд. Айсни 10 солаги ма уже самостоятельный будам. Айсни 10 солаги уже ма сепичка барои худма харидаги будам, браслет барои худма харидаги будам. Барои ҳамиқа ма чихеле мегӯям ку сағираи ба ризқи айми кӯдакимам. Ай ҳичи натарсида ҳама вақт барои пешравии зиндагим, ай ҳичи изо накашида ҳама вақт кор мекардам. ҷугориам фурӯхтагим, мушангам фурӯхтагим, тарбуз, харбуза, тамоми мевагӣ, фрукти, овуши бигем, ҳамачиро фурӯхтагим. Дар мактабмон барои бачаҳо духтаракое ки падар надоштанд 6000 вай медоданд. Пособия бигем да, ай мактаб медоданд. Ман намегирифтам. Ма пулдорам гуфта намегирифтам.